Ассалому алайкум, занҳои азиз, духтаро, чӣ хел шумо ҳамаатон аст, саломатиётон аст? Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастетон, чун ҳар вақта влогои мо аз замин, корубори хона, аз уборкаи хона сар мешавад. Инҷа ман пылесос карда истодам. Аз кӯча нав даромадем хона, нимҷоҳоя тоза карда гирифтосиам, ки кӯдако усу кашида набаранд чангоя. Духтаро, баъд ҳар дафъа ҳамин либосшӯии ман, либос таҳ кардан, либос кашол кардан соатҳои 2-3 шаб мешавад, барое ки кӯдакои ман камтар дертар хоб меранд, то вая мехобонам, ки баъд баъди вая хоб рафтан худам хеста ягон кофем, ягон чи тайёр карда барои худам мехӯрам. Ҷиму имба баъд хе корҳои хоная, корҳои майдачӯдая мекунам да, корҳое ки овоз набарорад, шумӣ набошад коро да, либос таҳ кардан, либос кашол кардан, майдачӯда, ягон кори вай бошад, беззвучный бошад гӯям да, ё ки ягон видео монтаж карда мешинам. Видеоҳомам барои монтаж кардан чӣ қадар вақти зиёд меравад, духтаро. Ана баъд рӯзона кай вақти бедор шудан хел бахши зиёд вақте озвучка мекунам, баъзи вақт кӯдакҳои овозаш мебурад. Но ба ҳар ҳол ҳам хел карда оҳиста оҳиста корома пеш мебарам да, ҳам кори блогерӣ, ҳам кори хона, ҳам кӯдако, ҳам кори Фаберлик, ҳамаш якта. Имрӯз, духтаро, як директорам чалаи тиллои равон кардаги ман получать кард. Чӣ қадар хурсанд, манам чӣ қадар хурсанд. Просто ягон чизе он қадар қиматам не, лекин як тӯҳфа, қадрдонӣ аз тарафи мо барои директорамон мешавад. Бо ваям чӣ қадар хурсанд шаванд, моам он қадар хурсанд. Камтар дертар распаковкаша мемонам. Духтаро, ман недавно чи заказ карда будам? Скатерть. Наконец-то омад скатертям. Клеёнка да, просто болош глянцевый ва тоза кардан удобный. Чӣ қадр кофта ман аз метро меёбам, примерно хотя бы рисункош хеле кричащий, разноцветный набошад да. Вот такая красота омад ман буд. Однотонный не, но рисункаш спокойный вот такой. Видите, да? Обоямаям примерно хеле расцветкаш, поэтому нормально мешавад. Ин ман ҷанги столба гирифтам, столи национальный. Ҳам таракам бошад, бояш ҳасту, хай габне, проветриваться мекунад. Так. Калон гирифтям ана, ина. Ин примерно 1000 рубл ба фурмада, ҳамаи ҳамин ман 2,5 ва 1,80 меам хел гирифтам. Вот, духтаро, кушодам ина. Зер качествояш баям гап нест. Слишком плотныям не, хай тунукакам не, да? Нормально. Все хорошо смотрится. Накун, бачам, накун. Инҷа вай. Бачам. Ассалому алайкум, духтаро. Ҳозир ман ина подаркама гирифтам. Подарка аз ки гирифтам? Аз наставники беҳтаринам, апои Мадинаҷон. Духтаро, инҷа директорам ба чала равон карда будам, чалаи тилло. Мана, духтарако, чӣ хеле ки медонитон, ҳар яктаи шумо мо метавонем, ки ёрдам кунем то ба қуллаҳои баланд дастанатон. Директор кирсед, бо манхе чалаҳои беҳтарин аз тарафи наставникотон тӯҳфа мегиритон. Кори беҳтарин аст, духтаро. Нами номери ватсапи ман ба барои кори дар компанияи Фаберлик нависитон. Мо ёрдам мекунем, ҳама тарафа дастгирӣ мекунем. Мо ана хел директор шавитон агар, бо чӣ қадар хурсанд мекунем шумоя, духтаро. Чала ина, духтаро, набинен, чи кашкати, ҳама чизаш ҳаст. Як бори дигар раҳмати калон, апай Мадинаҷон, беҳад хурсанд шудам, миннат дорам. Ина, духтаро, дар дастам пӯшидам ша, размери даст май. Апай Мадинаҷон бо размери маро медонистам. Як бори дигар раҳмати калон, апай Мадинаҷон, Худованд сад баробарша насиби шумо гардонад. Раҳмат, беҳад хурсандам, ба Худо хеле хурсанд кардем, ки ина, духтаро, шумоам ҳаракат кунед ва аз тарафи директоротон, наставникотонам хеле подаркаҳои қимат получать карда гирен. Ина чекаш, ҳама чизаш ҳастай, духтаро. Як бор дигар раҳмат, апай Мадинаҷон. Духтаро, барои иди Рамазон, иди Қурбон фарқаш нест, мана хеле футболкачо метавонитон, ки заказ кунедтон. Ина шавҳарам тайёр мекунанд, ана хеле упаковка карда равон мекунем, куҷо ба ки дар кор бошад. Ана чи агар ки он кас ба дар кор бошад, метавонедтон, ки номерои ватсапи ман баям нависитон. Ман чӣ мекунам, хушу карда шумо ба оформить карда метиҳам заказатона. Бо дигар рисункҳошам ҳаст. Шавҳарам ждать кардасам, духтаро. Инҷа писарчам кати дадаш инҷа даромадан, ҳозир посылкашона отправить кунанд, баъд мерем прогулка, камтарак аз пешхона дуртарак. Духтаро, инҷа ман вай паштаги. Кроссовкичаҳои, кедичаҳои Фаберлик на панав. Вы уже вышли? София вышла. Умеджон, с той стороны равим? Да? Пошлите в ту сторону, дети. Там тоже есть площадка, пошлите. Кроссовки чош ба неки гап нест, духтаро, вообще зӯр. Шикарные, очень удобные. Инҷа магазин даромдаги, духтаро. Взяли вот таких вот фигурок, животные. Баъд мана ин книжечку взяла София барои худаш. Ин баъд ман хеле игрушечка барои писарча. Барои манам интересно шуд. Все. Баъд инҷа якта настольная игра гирифтем. «Поле чудес» будааст номаш. Шавҳарам кати боз мекунем. Семейные настольные игры. Ман ин калонаша гирифтани будем. Мана ин сиёҳа. Но передумали. Духтаро, инҷа клеёнки гирифтам. Мана хеле ранги розовыша. Инҷа ҳар хел рангаш буд. Ман розовыша гирифтам. Махқул шуд ранги розовыш. Ана баъд инҷа овощи гирифтем камакак. Ну, это салат. Барои ош палав гуфта салат гирифтем. Ана баъд инҷа помидоры. Имрӯз ош палав пазам, агар помидорои свежий кати. Ин инҷа рынокча буд, аз ҳаминҷа гирифтем да. Помидорош хушрӯ будааст. Вот так. Помидоры, апельсин, напитки гирифтему. Баъд инҷа зелень. Зеленёш беҳад ароматный, духтаро. Мана хел петрушка, укроп, зелёный лук, баъд базилик. Базилик мегӯм, кинза. Редиска гирифтам. Окрошка мекунам шаба, худо хоҳад. Рис инҷа, бо инҷа хай мана хел игрушкачо барои кӯдако. Духтарчам китоб гирифт барои худаш. 190 рубл будааст китобаш. Баъд мана ин гирифтем, животные. Писарчам баям махлул шуд. Духтарчаи майдаки ман боз кадост, қапида рассматривать кадоста. 470 рубл будааст инаш. Баъд ман ин игра «Поле чудес», тоже хорошая игра. Ин ҳафтсаду чанд рубл буд. Ана 101-та слово будааст в каталоге. Очень интересно. Будем играть всей семьей. Ана баъд инҷа мана хеле игрушка барои писарчам. Шарикчо кати бояд вай бафрод. Хоначош бафрод шарикчо да. Ҳанам хел хай, хулоса, ҳамин имрӯз ҳамин гуна покупкаҳо карда омадем хона кӯдако кати. Ана ин вая кушодем аллакай, духтаро. Ина фақат ки вақти хонаҳоя ба сар кунам, ин столи национального хушо када шишта боз мекунем. Очень интересно на самом деле. Вай инаша буридан дар кор, хушо када ҳарфоша. Баъд хоначошба ҷобаҷо мекунем да. Очень интересно. Хай. Имрӯз не, имрӯз аллакай ҳама монда шуда омадагӣ. Ош тайёр кунам агар, баъд, наверное, пагоҳ уже. Такой ты. Это как-то нужно достать. Дай мне. А это вытащить как-то нужно же ведь? Хватит, ты сам? Духтаро, инҷа ман окрошки тайёр кардасам. Окрошка бисёр тайёр намекунам, шавҳарам нағз намебинад он қадар, кӯдакоям вообще намехӯранд окрошки. Барои ҳамин ман худам ба камтарак окрошки мекунаму баъд барои шавҳарам кати кӯдако обычный салат: огурцы, помидоры, зелень реза карда. Обычный салати помидор, огурцы мехӯранд ваё. Ана баъд мацони гирифтам инҷа, камакак чи, сметана. Анам хеле камтаракам бошад, чӣ тайёр кардам барои худам окрошка. Инҷа дута нон, духтаро. Нон чё-то последнее время кам хӯрда истодаем нон. Пеш бисёр нон мехӯрдем, намедонам, ҳозир вся семья камхӯр шудаги, нонам кам мехӯранд, авқотам кам мехӯранд почему-то. Анам хеле, духтаро, инҷа ман зелень кати болгарский переца, анами зип пакети Фаберлик хардагим ба вай кардосям, реза кардам, мондосям, морозильник ба меандозам. Баъд вақте зирбак ба кам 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 гирифта. Меандозам ҷербакам, рангаш хушрӯи, аромат намешад. Духтарои азиз, ҳазор раҳмат барои дастгириятон, ки канали ма дастгирӣ мекунедтон, комментариҳои хушрӯ менависетон, барои лайкҳоятон. Духтаро, касоне ки подписаться накардагӣ ҳастанд, подписаться кунедтон. Ана видеоҳои нави мана агар ки бирояд, уведомление мерад баъди подписка карданатон. Ҳазор раҳмат, духтаро. Дар ҳамин ҷа мехоҳам влогама ба охир расонам. Барои шумо бурдбориҳо, хушиҳои зиндагӣ хоҳонам. Ҳазор раҳмати калон. Хайр, то влогҳои оянда.